беҳтарин репҳои ошиқӣ дар сомонаи ютуб аз канали Шаҳбоз диҷей. дӯстон лайк ва обуна шуданро фаромӯш насозед. аҷаб дунё шид, дунё беқадру қимат, одамо бесумту беобурӯ, сумдора кашинай боло. кадоми духтари ман маъқула яка сухан ки камбағал дар наметин бародар бои мазан ки хушбахтӣ дар корам месум боша ҳамаш меоя. камбағал сухан накида меҳмону букашоя. неки ман камбағал небилям, неки боям нестам. ай пушти яба имон да хонам ба ҷанга хистам. гуфтану зебити нест мударозу цум парастай. зангиш назан ту як мо мебини да дига дастай. ма ошиқи бехабар ишқи поктану кинотай. як мо зангиш назадам фаҳмидам да ким ки дотай. ошиқи замона ҳамаш дуруғай бародар. да духтар бовар накид то набариштаки чодар. ма ҳар рӯз бади чашмо мебинам азоби марда. ба ошиқ як назар ки дунё ба вай чӣ кардай. намехоҳам ғаму дард ошиқи аз ин фарёди ишқ накун, ғамота дару набар. беҳуда азоб мекашӣ, чашмота мекунӣ тар. чӣ дар кораи қас сӯхтан, ғамота пинҳон кардан. ӯра дига кас бурдак бо фикри ҳамура кардан. ба худо беақлитӣ, биха виҷдони мардитар. чӣ дар кора ёдиш кардан, оби чашм резондан. ма дига тоқатим намонда, э худо чо кунам. ошиқи ӯ ҳаром шидам, дар мекуна ҷонам. чӣ илоҷ дига охир, ма да байни ғамондам. ҳаққи мақом шидай, нафас несай дар димоғам. ба ӯ мехам дар тарафам, мегам ма дӯст медорам. хатои калон кардам, тура интихоб кардам. хатои ма да чӣ буд, ошиқи ту ма шидам. агар баргарди рӯзе, мисли пештара нестам. хирсандӣ накун дига, дига да барат нестам. хирсандӣ накун дига, ки ма да барат нестам. намехоҳам ғаму дард ошиқи аз ин дунё. ту нагӯ ман бе ту бемонам танҳо. э бехабар намефаҳмӣ ғами маро. худовандо халосам кун. беҳтарин репҳои ошиқӣ дар сомонаи ютуб аз канали Шаҳбоз диҷей. дӯстон лайк ва обуна шудан